کم کم смородинаем سرخ شده است. جاهایی که آفتاب رسیدگیش تسته رو نخلی هایش کم ترک اینجا شولی کبود نه اینجا خرنج خیلی کلون شدگی баланд тухм бастаст аллакай ба ча қадиман кати баробар шудааст ҳоли себок чӣ мегӯянд ин себи антоновка майда ҳоли себош ҳоли хай вақти себ не гӯяман мешавад инҷа гӯям агар кати листи салатому калон шудагӣ اونجا باشه دکتر پیتروشکا اینجا خیلی کنده نیمش خوردیم که ما میشه جایش که کلون شدگی هم نوش کندیم نه چه خیلی بلندی کلون شدگی این سال نه که خیلی خداوند حوصله داد نغز برومد نم خیلی کلون شدگی خیلی اینجا وش گرفتیم بعضیشه اینجا دو خیلی سالاد نوایش دیگه خیلی برگوش نه خیلیش باشد اینش سیگار خیلی تر هست لیستی سالاد اینجا با چیزی کاشته بودم که نبرومد نصیب خیر اینجا ریحانو اونجا اوکروپ بعد اونجاش با شپینات نکی نمیدونم توجیکش با چی میشده باشد نه ریحانو چه خیلی کلونی خوش شدیم خیلی نگویم که خیلی کلون نیو یکی این سال نقصتر شد وای سال عموما دیگر جا با کاشته بودم نقص نبرومد имсол ин тараф ба ҷои гармӣ ба ки гирифтам нағз биромад на инҷа бошад агар кати укроп на укропоям биромад я нағз шуд имсол худо ва шукр ҳавоям нағз омад неки нисбати дигар соло на инҷа себа бинед камтарак вай ба аллакай ва нишеб шудагӣ на себои мо این سیبای انتونوفکا هوا کم ترک خنوک نه پوشونده مونده سروش کالک ну иди возьми самокатша гирад агар фақат апишти самокат давида мегардад хел духтаро кори қишлоқам нағз мешини ҳавои тоза некин интернет дур хай видеоҳою ва ё партуфтан ба вақт намешад ҳам хеле хай кори замин карда озираш ба гаштем ина ин ҷои ҳамаш алафоша тоза караги будам бо алафош бисёр шудаги тез алаф мебурояд бисёрам хеле ина мурға ба картошка зир мондам камтар помидору болуш ба гуфтам камтар листи вай мондаги буд ток барги ток гума барги ток мондаги буд гуфтам амина андозам хеле ба ҷои капуста ҳисоби ки болуша дам мекунам пазад мазаша мебинем чӣ хел мешавад ин чӣ мегӯяд нав буромад афқоти инҷа бентон чӣ мегӯяд тоҷикистона ёдоварӣ мекунад ҳама кор дастӣ қишлоқ ба рӯзчика бинабини ҳамаш расво башкон расво карагиам қа бисёр як рӯз банам қамқа ҷумшоӣ на инҷа ба вайша хай замин бимондам боли алаф ба наозирш ҷумашоӣ кардам мешам баъд хай боз нишон метиҳам рӯзчикавам қа чанд рӯз шудааст ки ми кай вақти ми 2 ҳафта омадиам ҳар рӯз ҷумашоӣ дастакӣ тоҷикистона ёдоварӣ мекунад пеш вақташ бам хеле даст кати мешуштем ҳама чизоя инҷа россия ба ки омадем ҳамаш мошинка буд бо ми замин ба омадем бо насиб дастӣ будааст корои заминӣ корои дастӣ хай инашам насиб анча бақувват мешавад дасту ростика ба фикрам ки ҳозир ягон одамое ки дар россия зиндагӣ мекунанд намедонанд ки мисол дастакӣ ҷумшоӣ кардан чӣ хел россия ба фикрам умуман фаромӯш кардагӣ мисол дастакӣ шустана тоҷикистони мо ба фикрам ки стиральная мошиная
на он қадар хуб мефаҳманд гӯи ман мешад, чунки ҳама дастакӣ мешӯянд. фақат ҳамсояҳои ман медонам ки ҳамсояи худамо мисол шаҳр ва зиндагӣ куним мамкати то ҳол дастакӣ мешӯянд, мисол мошини ҷомашӯӣ надоранд. бениҳоят душвор хай пеш одат кардагӣ будам, камтар озираш чӣ мегӯяд бо кори ҳамин дастакӣ ба бо одат кардосиям, чунки одат кардагӣ будам. шаҳр ба мисол ягон чи шум агар кати мисол мошинакати мешуштам а дигар вақтобо бошад, фақат ягон чизое ки дастакӣ камтар мешустаму мошинкати бисёр чизое ки мисол чиркаш сахт бошад, мисол дастакӣ мешӯм, дигар вақт мошинакати. ҳозир ҳамаш дастакӣ. нам хали боли усталча ба монда шуста, поём ба партофта, мисол ин ҳавои тоза ба мешинам. аку ҳисобе ки инҷаам Тоҷикистон гуфта ҳавли монанди Тоҷикистон ба ҳар ҳоле ки ам хали карда кори замин карда, мисол кори хонае карда ҳавои тоза ба дигар мешинем. Чӣ ки охир мисоли гап ҳозир вазъиятҳо безеб, шаҳр ба гаштан қиинтар, барои ҳамин ҳозир фақат кору боромо замин ба хона ба амхали ҳамин рӯи ҳавлӣ зиндагӣ ҳозираш ба ҳаминҷа ба камаро кати ҷанг карда гаштем, камар кам мондааст, неки рости гавам мегазад ки бениҳоят безеб сахт мегазанд, қиинам хали дард мекунад, кӯдакоям бисёр мегазад амхали. ина худам ба шароит кардам гӯя мешад болои вай чошаку мондам, на об задосиям аку худо ба шукр кам гум агар кати бо иққай дига ҷамъ шуд, на бо як чизи дигар ина шудам, озё об зада шавам, покок карда шавам, шудам овезон кардам. чиқа гӯе ки вай бениҳоят бисёр хай нашуда шудам рости будкарам, намедонам чӣ қа вақт бурафт. хай ҳозираш ба шудам тамом. имрӯз ба ҷумшӯи бениҳоят бисёр шуд. анакнун ҳозир мерам бегониба бегоҳӣ тайёр мекунам ягон чи тезтарак. хай барои худмо хӯрок ҳасту, барои хуштоманам бояд биёям, хуштоманам қайнинем қайнатонба ва ё ба алоҳида авқот тайёр мекунам, авқоти худомо ҳаст. тамом аку ина булғории сурх шинондагӣ будам, ина аку калон шуд, тубак ба шинондагӣ будам, анаку ина замин ба насиб мешинонам. инҷа ба листи салато замин ба ҳаст, инҷа бам ҳаст калоншудагӣ бениҳоят калон шудагӣ хай бегоҳӣ насиб бошад барои салати хона мегирам. калони хушрӯшудагӣ ваяш салаташ не ки нағз будааст, бениҳоят ҳосилашам не ки нағз буромад, не инаш калон шудааст, бо инҷаш бениҳоят калони нағзшудагӣ. салаташам маззаш нағз будааст, бениҳоят хеле маззаи чӣ мегӯяд талхакин хеле надоштааст, маззаш бениҳоят нағз. хай мо бо маҳқул шуд. насиб соли дига бо аҳамин мегирам, аҳамин намудаш насиб аҳамин намудаша бо насиб карда бошад. агар зиндаю саломат бошем соли оянда боз аҳамин мешинонам. инҷа бозӣ бинем. Мы играли в игру, и он победил. Я победил, дядя Мир. Да, ты победил, молодец. рӯғана рехтам, картошкаинам хадари майда кардам ҳамаша. шинга шудам, намак мекунам камтар, намакнам бобаста болошо мепӯшам. баъд аз 5 ё 10 дақиқа якоҷоя биша. ин моқати дадош алоҳида ҷудои мақати шавҳарам гӯем. инҷа амакаш
اینجا برای کودک‌ها алоҳида ҷудо хӯрокҳо ҳама ба амакаш барои он ки мисол мурғ ва ё намехӯранд, мисол аллергияшон ҳаст, барои қавия ба ҷудоӣ оли гӯшти ва ё ҷудоӣ гарм мекунам шуд. اینجا کارتوشکم تیار شد گویا میشد کم ترک بوباش فای شود شیراش قوق شود بعد نصیب کودک بالا که برداشتم خوراکشونا نه جای کلانو ولی навбаткати аввал кӯдакҳо хӯранд, лек инҷо ҷому калону камтар пешу ақиб мешавад. Боз ина ҳама бардоштам ғайр аз амакаш хай худшон ба худшон мебардоранд. Инҷа мо инҷа кӯдакҳо инҷа сарба амакаш оли хуштуман минон омадианд. ина посудовои хуб шушта шудам, ҷобаҷо карданаш мондагӣ. Инҷа камтарак вай ҷобаҷо кардам. Ина собуни чӣ мегӯяд ҷомашӯӣ барои хуштуманам ва ё амин катӣ мешӯянд. Ман бошам фери катӣ мешӯям, хуштуманам фақат фери барои ман мегиранд. Неки худшон бошад агар катим хай собуни ҷумшӯӣ кати ҷомашӯӣ чӣ мегӯяд посудовои мешӯянд. Фақат манам маҷбур мекунанд, леки ман натонистам амин собуни ҷомашӯӣ кати. Ина хали чӣ мегӯяд пешина пардаҳои мондагӣ кати мо фақат посуда мешӯем. Инам халокат бениҳоят нағз. Манам ози хонаам ба гирифтагиам хали хали истифода мебарам ба ҷои губка. Чандин вақту чандин солам истифода барӣ ҳичи намешавад, не ки шушта кор бас мекунӣ. Ина хай имрӯз ба кор ҳозираш ба намекати тамом фақат бояд посудаҳоя пок кунам. Не ки рости ка базанам посудаҳои ман пок намекунам, хуштуманам бояд фақат ва ё пок мекунам. Ман намекунам ки ай вақти хуш шуд ман гирифта мемонам ва ё не ки дилашон танг фақат пок мекунанд, ҷобаҷо мекунанд. Хали ман ҳозираш ба хай пок намекунам, меистад. Хуш ки шуд баъд гирифта ҳамаша ҷобаҷо мекунам. Имрӯзаш ба корам